Аввал ассалому алайкум, бародарони азиз. Чӣ хеле ки мо медонем, бассейн ҳастай, мо дар гирдаш кор кардастем. Барои бассейн ях накардан чӣ кор мекунем? Ним мекунем бассейна, ҳамаи чизоша мегирем, моторош дар ҷай, баклажкара мегирем. Чӣ хеле ки дестен, баклажкаи оддия, дар дарунаш 1 кило қум медозем, банқате намехел карда рис мекунем. Вақте ки меҷунба, вақте ки ҷунбид, намемонад ки ях бикунад. Ина, мисоли гап, ях не, ях кардагиай, яке ҳами яхҳо шикастаестай. Ин меҷунба, ҳар боре ки ҷунбид, шамол исусу мебараш, намемонад ки ҳами ях кунад. Вақте ях накард, наш бассейн ҳеҷ кор намекунад. Кадоме бассейн доранд, марҳамат, совети зур истифода барен. Баклажкара бигирен, намехел монен, тобистон мегирен, мепартоен, фақат барои зимистон.